И байни кино дубон остсар. Нашри хабарҳои муҳим. Як гудака ба сев задиян, очи ҳаму гудак ҳаму сев гирифта, ай хирсандир мурда ки дега дар хони сев мехиримифта. Одами задиги зор гири дори ки ма ҳаму санг мондагӣ буд. Просто стресоми шудам, бояд санг тимиздам, ҳаму сев кутиздам, сев меро битен, не ки модари гудак сев надодеса. Танозди? Я мамед он танозди. Ты сев биёвӣ намезан, ту мехини. Дар Язғулом дар бисёр ноҳияҳо дӯзӣ шидеста ки фақат ҳози сев дӯзидесиянд. Ягон боғи хомухом дӯзидесиянд. Тана киди? Тана киди? Тана буди? Ахири ҷам туристон сев намемонад. Я маълими яснам шуд дӯзидиянд студентҳоро то намози бомдоду рост монда ки то ҳаму ясни маро биконгиёӣ мекунад. О ҳаму ясни нами албатта худш медодаку. Яъне бир метиша? Чанд сум метиша? 3 сум. Види, 3 сум бубуди. Айси то қурболора аки сунатуллоро хамтуришгоҳӣ рафта меофтиянд кадоме ки хамтури дошта боша будра метош. Дар Хитой бозор арӯсо бепул шуданд. Арӯси хитоӣ. Арӯси хитоӣ? Аки пеш Хитой бозор дагитиба арӯси хитоие? Тоҷикия ва деуна ха яке скидка шуда бухим. Дар тарафҳои Исфара, Хуҷанд, Ворух сев арзон шуда. Ҳашти бепул шуда. Трезер букишмаре. Трезер букишмаре? Ова яке дурӯғ гуфта охи. Куҷо даи хали нест таби? Ин буд нашри хабарҳои имрӯзӣ.